додгоҳи олии тоҷикистон сеюмин корманди собиқи вазорати умури дохилиро дар шиканҷа додани як сокини шаҳри турсунзода ба ҳабси пешакӣ гирифт. Эраҷ Наимов яке аз се корманди собиқи милиса аст, ки дар шиканҷаи Ҳасан Ёдгорови 36 сола гумонбар аст. ӯ то дирӯз бо шарти берун нарафтан аз маҳалли зист дар озодӣ қарор дошт. дирӯз 16 январ аз толори додгоҳи олӣ ба ҳабс гирифта шуд. волидони Ҳасан Ёдгоров гуфтанд, ки ин парванда баъди ним соли баррасӣ дар додгоҳ дирӯз барои тафтиши дубора ба унвони додситони кул ирсол шудааст. мақомот аввали соли гузашта Шерали Азизов корманди милисаи шаҳри Турсунзодаро бо гумони шиканҷаи Ҳасан Ёдгоров боздошт карданд. зимни таҳқиқ Саъди Давлатмуродзода корманди дигари милиса дар Турсунзода низ боздошт шуд. баъдан дар ин қазия пои Эраҷ Наимов як корманди дигари милиса ҳам кашида шуд. ду нафари аввалӣ аз рӯзи аввал дар ҳабси пешакӣ қарор доштанд. ин се корманди собиқи милиса бар асоси моддаи 143 кодекси ҷиноӣ гумонбар ҳастанд. дар ҳолати исботи гуноҳ онҳоро то 15 соли зиндон интизор аст. Ҳасан Ёдгоров аз моҳи ноябри соли 2017 то нимаи соли 2018 бо иттиҳоми куштори пешхизмати рус Дмитрий Каримов зиндонӣ буд. дар наворе, ки моҳи декабри соли 2017 телевизиони Тоҷикистон пахш кард, Ёдгоров нақл кард, ки чӣ гуна бо истифода аз корд ба тарафи чапу рост ва қафаси синаи Дмитрий Каримов зада ӯро кушт. дар гузориш гуфта мешуд, ки Ҳасан Ёдгоров дар рӯзи қатли Каримов бо баҳонаи пайдо кардани манзил барои иҷора дари хонаи дуввумиро куфтааст. аммо Ҳасан Ёдгоров замоне аз боздошт раҳо гашт, ки қотили аслӣ тасодуфан ошкор ва боздошт шуд. мақомоти тафтишотӣ гуфтанд, ки қотили асосии сокини Турсунзода Леонид Малченков буд, ки ҳангоми истифодаи телефони гумшудаи Каримов дастгир шудааст.